салом бинандагони арҷманд, дар ин нашри сархати хабарҳо дар бораи ҳуҷумҳои пуршиддат ба Бахмути Украина, хостори аз Путин ба Расул тағйир додани номи фарзанди як оилаи тоҷик дар Русия, ҳабси табибе дар Душанбе ки бемори 17-солааш даргузашт, пешбиниҳои Бонки Аврупоӣ ба рушди нишондодҳои иқтисодии Тоҷикистон то соли оянда ва хабарҳои дигар мегӯем. Низомиёни Украинӣ имрӯз гуфтанд ки дар 24 соати гузашта Русия бо ҳамлаҳояш болои шаҳри шарқии Бахмути Украина аз гузашта бештар фишор овард ва ҳамзамон шаҳру маҳалҳои аҳолинишин дар ҷануби ин кишвар ва ҳам Киевро мавриди ҳамлаҳои зиёд қарор дод. Гузориши ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина мегӯяд, дар шабонарӯзи гузашта русҳо ба ҳадафҳои Украинӣ 55 ҳамла анҷом дода минтақаҳои Бахмут, Авдеевка ва Маринка дар маркази ин ҳуҷумҳо қарор доштанд. Дар хабарномаи ситоди украиниҳо омадааст ки 57 ҳамлаи ҳавоии русҳо мавқеъҳои низомию мулкиро ҳадаф қарор дода 96 зарбаи мушакӣ заданд. Украиниҳо мегӯянд, дар як шабонарӯзи гузашта 10 паҳбод ё дрони ҷангӣ сохтаи Эрон ва ҳамчунон 6 ҳавопаймои бесарнишини иктишофиро нобуд карданд. Шаҳрдори Мариупол Александр Синкевич гуфт, дар ҳамлаҳои русҳо як зан маҷрӯҳ шудааст. рӯзи 16 май муовини вазири дифои Украина Ҳанна Маляр гуфт, нирӯҳои украинӣ дар атрофи Бахмут ҳудудан 20 километри мураббаъ қаламравро аз дасти нирӯҳои Русия зада гирифтанд, вале аз қаламравҳои бештар дар маркази Бахмут ақибнишинӣ карданд. Чанд лаҳза пеш вазорати корҳои дохилии Қирғизистон хабар дод ки субҳи 17 май дар рафти амалиёти нирӯҳои хос дар деҳаи Дмитриевкаи ноҳияи Иссиқ-Отаи вилояти Чуй силоҳ ба дасти муттаҳам бо терроризм ба қатл расид. Навори тирпаронӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудааст. Тафсилоти ин ҳодисаро дар сайти Озодӣ пайдо кунед. Додистонии шаҳри Душанбе гуфт, дар пайи қазияи марги духтари 17-солаи сокини пойтахт нисбати як табиби маркази шаҳрии ёрии таъҷилии тиббӣ аз рӯи моддаи аз ҷониби корманди тиб номатлуб иҷро гардидани вазифаи касбӣ ки боиси марги бемор мешавад, парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, худи табиб боздошт шудааст. ҳодиса моҳи апрели имсол рух дод. Севинч Шукурова дар пайи ногаҳон бад шудани саломатиаш ба бемористон муроҷиат кард. Комиссияи судии тиббӣ мушаххас кард ки сабаби марги Севинчи ноболиғ пайдо шудани садамаи анафилактикӣ аз маҳлули дорувории лидаза будааст ки аз ҷониби духтурҷарроҳ безарурият таъин ва гузаронида шудааст. Парвандаро прокуратураи ноҳияи Исмоили Сомонӣ пеш мебарад. Изҳороти додситонии шаҳри Душанбе дар ҳоле нашр шуд ки модари Севинч Шоира Зуҳурова 2 рӯз пеш дар муроҷиати бозаш ба шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ ва раиси дастгоҳи Раёсатҷумҳурӣ Озода Раҳмон аз беамалии мақомоти тафтишотӣ дар нисбати қазияи марги духтараш шикоят карда буд. Хабаргузории Reuters маълум кардааст ки баъди ҷорӣ шудани таҳримҳо алайҳи Русия барои ҷангаш зидди Украина, мизони воридоти мол аз Олмон ба кишварҳои атрофи Русия аз ҷумла Тоҷикистон хеле афзоиш ёфтааст. Ин хабаргузорӣ маълум кардааст ки ҳаҷми содирот аз Олмон ба Қирғизистон 949%, ба Қазоқистон то 136%, ба Арманистон 172% ва ба Тоҷикистон 154% афзоиш ёфтааст. манбаъ мегӯяд, ин кишварҳо ба Русия дар давр задани таҳримҳо кӯмак мекунанд ва молҳое ки аз Олмон ба кишварҳои атрофи Русия мераванд, дар ниҳоят боз ба Русия интиқол дода мешаванд. қаблан гуфтумонҳое дар сатҳи мақомоти аврупоӣ садо додааст ки барои кӯмаки кишварҳои Осиёи марказӣ ба Русия дар давр задани таҳримҳо, онҳо низ бояд мавриди таҳрим қарор гиранд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. Бонки Аврупои таҷдид ва рушд пешбинӣ кардааст ки соли оянда таварруми паст ва даромади муҳоҷирати кории тоҷикон дар Русия ба рушди макроиқтисодии Тоҷикистон кӯмак мекунад. эҳтиёҷи бозори кори Русия ба нерӯи корӣ аз Тоҷикистон бештар мешавад.
ин бонк гуфтааст то соли 2024 рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилии тоҷикистон 7.5%-ро ташкил хоҳад дод. дар гузориши нави ин ниҳоди молӣ омадааст иқтисоди тоҷикистон соли 2022 ҳамзамон сиёсати маҳдудкунандаи пул, тақвияти қурби пули миллӣ ва танзими нархи ғизову энержиро дар сатҳи 3.6% ҳифз кард ки дар сатҳи осиёи марказӣ нишондоди поинтарин буд. бонки аврупоӣ пешбинӣ кардааст ки солҳои 2023 ва 2024 маҷмӯи маҳсулоти дохилии тоҷикистон афзоиш ёфта, сатҳи таваррум нисбатан поин мемонад ва талабот ба нерӯи корӣ дар Русия аз ҳисоби шаҳрвандони Тоҷикистон бештар мешавад. оилаи тоҷикони муқими вилояти Владимири Русия аз идораи сабти асноди шаҳрвандӣ ё ЗАГСи маҳаллӣ дархост карданд ки исми писарашонро гашта аз Путин ба номи тоҷикии Расул иваз кунанд. дар ин бора вебсайти Медуза бо такя ба суҳбати видеои Екатерина Белаус, раиси идораи ЗАГСи ноҳияи Александровскии вилояти Владимири Русия ба нашрияи Новый город Александровск хабаре чоп кардааст. бино ба ин хабар оилаи Ҷураевҳо ки соли 2016 ба писарчаи 1.5-солаашон номи Путинро дода буданд, ба такрор муроҷиат карда хостори тағйири номи писарашон шуданд. Белаус гуфтааст, айни замон мо ба онҳо баъзе машваратҳо додем. онҳо аз коре ки карданд пушаймон шуданд, гуфтааст Белаус. онҳо мехоҳанд номеро ки вақти таваллуди писарашон дода буданд баргардонанд. хабарнигор маълум кардааст ки волидони Шойгу, як хеши тоҷики оилаи Ҷураевҳо ки бо номи вазири дифои Русия гузошта шудааст, барои тағйири ном муроҷиат накарданд. соли 2016 радиои Озодӣ хабар дода буд ки Раҳмон Ҷураев, як омӯзгори 70-солаи тоҷик ва муқими Русия, тасмим гирифт номи набераш Расулро ба Путин иваз кунад. ва қурби асъор барои имрӯз 17 май Бонки миллии Тоҷикистон қурби 1000 рубли русиро назар ба дирӯза 1 сомонӣ кам карда 136 сомонӣ муқаррар кардааст. қурби $1 амрикоӣ 10 сомонию 91 дирам ва 1 евро 11 сомонию 88 дирам таъин шудааст. қурби пул дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ин буд сархати чанд хабар. 4 соат баъд барои дидани ахбори Озодӣ омода шавед. рӯзи хуб.